29 май таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, Раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. 29 май таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, Раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар маҷлис нахуст дар бораи барномаи пешгирӣ ва назорати бемориҳои саратонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 гузориши вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Ҷамолиддин Абдуллозода шунида шуд. Таъкид гардид, ки лоиҳаи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор, ки дар стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 инъикос ёфтааст, таҳия шудааст. Тавре зикр гардид, дар стратегияи ҳифзи солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 масъалаи пешгирии бемории саратон яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи тандурустӣ эътироф шудааст. Барномаи пешгирӣ ва назорати бемориҳои саратонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 ва нақшаи чорабиниҳои амалигардонии он баъди муҳокимаи ҳамаҷониба тасдиқ карда шуд. Вазорату идораҳои дахлдор, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифадор шуданд, ки иҷрои барномаро таъмин карда, аз натиҷааш ҳар сол маълумот пешниҳод намоянд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки барои ба мардум фаҳмонидани сабабу омилҳои гирифторшавӣ ба бемориҳои саратонӣ ва пешгирӣ аз онҳо аз ҳама имкону захираҳо бояд истифода карда шавад. Сипас дар кори Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор лоиҳаҳои қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла дар бораи таҳсилоти миёнаи касбӣ, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси гумруки Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи боҷи давлатӣ ва оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хоҷагии деҳқонӣ фермерӣ маъқул дониста шуда, барои баррасӣ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. Дар маҷлис ҳамчунин масъалаҳои вобаста ба барномаи давлатии таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов барои солҳои 2025-2029, барномаи давлатии рушди санъати муҷассамасозӣ ва ҳайкалтарошӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030, барномаи рақамикунонии соҳаи кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 ва дар бораи меъёрҳои андози аксиз барои молҳои зераксизӣ муҳокима карда шуда, қарорҳои дахлдор қабул гардид. Дар бораи барномаи рақамикунонии соҳаи кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 гуфта шуд, ки он баҳри идомаи минбаъдаи ислоҳоти аграрӣ, ташкили низоми устувор ба тағйирёбии иқлим, рушди иқтисоди сабз, фароҳам овардани шароити мусоиди пешбурди соҳаи кишоварзӣ, баланд бардоштани ҳосилнокӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва ғайра таҳия карда шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки масъулин аз рӯи барнома нақшаи амалигардонии онро таҳия ва тасдиқ намоянд. Сохторҳои марбута вазифадор шуданд, ки барои татбиқи барнома чораандешӣ карда, аз натиҷааш маълумот манзур намоянд. Баъди муҳокимаи масъалаҳои рӯзномаи маҷлис роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба иҷрои дастурҳои қаблии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, вусъати корҳои ободонӣ, истифодаи самараноки заминҳои кишт ва омодагии ҷиддӣ ба истиқболи сазовори ҷашни умумимиллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дастуру тавсияҳо доданд. 29 май Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муовини аввали дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Амина Муҳаммадро, ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо ба Душанбе ташриф овардаанд, ба ҳузур пазируфтанд. Дар вохӯрӣ масоили ҳамкории Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он баррасӣ гардид. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки бо туфайли ҳамкории босамари Тоҷикистону Созмони Милал Ташаббусҳои кишвари мо оид ба масъалаҳои об ва иқлим дар арсаи байналмилалӣ ҷонибдории васеъ ёфтаанд. Ба масъалаҳои рӯзномаи нахустин конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо, ки дар Тоҷикистон баргузор мегардад, таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Таъкид гардид, ки Тоҷикистон барои таъмини сулҳу субот дар саросари ҷаҳон пайваста бо шарикони байналмилалӣ, бахусус ниҳодҳои Созмони Милал, ҳамкории босамар дорад. Ҳамкории созанда ва густурда бо созмон дар самти обу иқлим ва ташаббуси навбатии муҳими байналмилалии Тоҷикистон якҷо бо Ҷумҳурии Фаронса оид ба қабули қатъномаи Маҷмааи умумӣ доир ба даҳсолаи илмҳои криосферӣ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. Пас аз мулоқот бо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини аввали дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Амина Муҳаммад андешаҳояшонро ба рӯзноманигорон чунин баён доштанд. Бисёр хушнудам, ки дар Душанбе шаҳр, пойтахти Тоҷикистон, ҳузур дорам. Ин ташрифи дуввуми ман аст ба Тоҷикистон ва ин маротиба мо барои иштирок дар конфронси дар пеш истода омадем ва оиди ҳифзи пиряхҳо баромад хоҳем кард. Дар воқеъ мо рӯбарӯи бисёр як мушкилоти ҷиддӣ истодаем. Ин ҳам тағйирёбии иқлим ва масъалаҳои марбут ба он, ки оқибатҳои ногувораш аллакай дар мамолики дунё ба назар мерасад, бахусус кишварҳое, ки миқдори зиёдашонро кӯҳсор ташкил медиҳад ва дорои захираҳои пиряхҳоянд, бештар аз натиҷаҳои ин раванд таъсирпазиранд ва обшавии бо суръати пиряхҳо ба ҳама соҳаҳои ҳаёт дар ҷамъият, ба иқтисодиёт, иҷтимоиёт ва дастрасии инсоният ба оби тоза, ки худ ҳаёт аст, таъсири манфии худро мерасонад. Ташаббуси ҷаноби президент низ дар масъалаҳои роҳҳои пешгирӣ аз обшавии бо суръати пиряхҳо сари вақтиву қобили дастгирӣ аст. Ҳамин аст, ки намояндагони кишварҳои ҷаҳон ба ҳам омаданд, то сари ин мавзӯи ҳаётан муҳим чораҷӯӣ намоянд. Мо бояд ҷиддӣ андеша кунем, ки захираҳои обии мо дар мисоли пиряхҳо аз байн рафта истодаанд. Умедворам, ки давоми 2 рӯзи баъди роҳҳои пешгирӣ аз обшавӣ бо суръати пиряхҳо, роҳҳои мутобиқшавӣ ба раванди тағйирёбии иқлим ва дастгириҳои молиявӣ дар ин самт пешниҳод мешаванд. Мо имрӯз имкон доштем, ки аз пиряхҳои Тоҷикистон дидан кунем. Воқеан ҳам ба ҳайрат мондем, ки давоми 40 соли гузашта чӣ қадар ҳаҷми бузурги пиряхҳои Тоҷикистон аз байн рафтаанд ва давоми ду даҳсолаи оянда боз чӣ миқдори он аз байн хоҳад рафт. Ба ҳамин хотир бовар аст, ки роҳҳои ҳалли пешгирӣ аз обшавӣ ва нобудии ин неъматҳои ҳаётан муҳим ва чораҳои мутобиқшавӣ ба оқибатҳои ногувори тағйирёбии иқлим давоми 2 рӯзи баъди конфронс баррасиву пешниҳод хоҳанд шуд. Ташаккур аз шумо. 29 май Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, котиби иҷроияи Комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои Осиё ва Уқёнуси Ором Армида Салсияҳ Алишаҳбанаро, ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба Душанбе ташриф овардаанд, ба ҳузур пазируфтанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки мо саҳми созмон, махсусан ниҳоди иқтисодию иҷтимоии онро дар рушди бахшҳои мухталифи кишварҳо муҳим медонем. Ба ҳалли мушкилоти ҷаҳони муосир, аз ҷумла рӯзномаи обу иқлим ва қабули қатъномаи пешниҳоднамудаи Тоҷикистон дар мавзӯи тақвияти ҳамкорӣ дар масоили обу иқлим дар минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Рушди инфрасохтор ва таъсиси марказҳои логистикии минтақавӣ, дастрасӣ ба нерӯи устувор, пешрафти соҳаҳои кишоварзӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ аз мавзӯоти дигари суҳбат буд. Таъкид гардид, ки Тоҷикистон ҳамчун кишвари маҳсур дар хушкӣ аз иҷрои барномаҳои комиссия дар бахшҳои вомбаргҳои сабз, тиҷорати байнисарҳадии бидуни коғаз, маблағгузории бахши энергетика, ҳолатҳои фавқулода, ҷалби сармоягузорони мустақим, татбиқи технологияи рақамӣ, дастгирии лоиҳаи нақлиёти сабз қаноатманд мебошад. Пас аз мулоқот бо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, котиби иҷроияи Комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои Осиё ва Уқёнуси Ором Армида Салсия Алишаҳбана андешаҳояшонро ба хабарнигорон чунин баён доштанд. Very good afternoon. I had the pleasure to be received. Дуруд ба шумо. Аз пазироии самимии ҷаноби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорам. Давоми суҳбат президенти муҳтарам аз равобит ва самараи хуби ҳамкориҳо миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои Осиё ва Уқёнуси Ором изҳори қаноатмандӣ намуданд. Ташаббуси навбатии ҷаноби президент дар масъалаи ҳифзи пиряхҳо ва умуман масоили марбут ба обу иқлим, Комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид барои Осиё ва Уқёнуси Оромро водор сохт, ки корҳои бештареро вобаста ба пешгирӣ аз обшавии пиряхҳо ва ҳифзи захираҳои обӣ анҷом диҳад, махсусан ба хотири ҳамкории қавии кишварҳои минтақаи Осиё дар ин самт. Ҷаноби президент ҳамчунин омодагии Ҷумҳурии Тоҷикистонро барои баргузории конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба об, ҳамоиши омодагии минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором дар соли 2026-ро иброз доштанд ва мо омодаем дар ин ҷода дастгирӣ намоем. Давоми мулоқот мо ҳамчунин якчанд самтҳоеро, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон барои амалӣ намудани онҳо омода аст, таъкид доштем, аз ҷумла самтҳои нақлиёт, савдои рақамӣ, энергияи барқароршавандаи устувор, ҳифзи иҷтимоӣ, дастгирии молиявӣ барои рушд. Чун Ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари дар ҳоли рушд аст, рушди соҳаи нақлиёт низ яке аз паҳлӯҳои асосии мулоқот бо мо буд. Бори дигар миннатдории самимии худро ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои намунаи олии ҳамкорӣ иброз менамоям. Ташаккури зиёд. Бисту нуҳуми май президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо муовини аввали президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон Муҳаммад Ризо Ориф, ки бо сафари расмӣ ва бо мақсади иштирок дар нахустин конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо ба Душанбе ташриф овардаанд, мулоқот намуданд. Дар вохӯри масоили рушду тавсеаи робитаҳои гуногунҷанбаи ду кишвар баррасӣ гардид. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки мо аз раванди рӯ ба густариши муносибатҳои дуҷонибаи кишварҳоямон изҳори қаноатмандӣ менамоем ва алоқаманди рушди минбаъдаи онҳо ҳастем. Ба робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. Тақвияти ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика, нафту газ, ҳамлу нақли байналмилалӣ, илмиву фановариҳо, кишоварзӣ, тандурустӣ ва дигар бахшҳо аз масъалаҳои муҳими суҳбат буд. Таъкид гардид, ки дар тавсияи ҳамкории гуногунҷанба робитаҳои байнипарлумонӣ нақши бориз доранд. Алоқамандии ду кишвар ба тавсияи ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ, аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони ҳамкории иқтисодӣ ва Созмони ҳамкории исломӣ таъкид карда шуд. Дар ин зимн дар доираи созмонҳои мазкур таҷрибаи пуштибонӣ аз ташаббусҳои ҳамдигар баланд арзёбӣ гардид. 29 май президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири Ҷумҳурии Исломии Покистон Шаҳбоз Шариф, ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд, мулоқот намуданд. Дар вохӯрӣ рӯзномаи ҷории равобити ду кишвар ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки мо саҳми Покистонро дар татбиқи ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои обу иқлим қадр мекунем. Аз рушди бемайлони муносибатҳои кишварҳо изҳори қаноат карда шуда, муштаракоти таърихӣ ва фарҳангии ду кишвар заминасози ин раванд номида шуд. Дар робита ба тамоюлҳои таҳаввулоти ҷиддӣ ва афзоиши нооромиҳо дар минтақаҳои гуногуни сайёра, тақвияти беш аз пеши ҳамкорӣ дар арсаҳои мудофиа ва амният муҳим шумурда шуд. Ҷонибҳо ба густариши робитаҳои ду кишвар дар соҳаҳои мухталифи иқтисод, бахусус дар бахшҳои энергетика, коммуникатсия ва нақлиёт таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. Аҳамияти муҳими тарҳи Каса ҳазор ҳамчун пайвандгари минтақаи фарохи Осиёи Марказӣ ва Ҷанубӣ таъкид карда шуд. Гуфта шуд, ки Тоҷикистон барои такмили пайвастагии минтақавӣ, алоқамандии тавсеаи роҳҳои ҳавоӣ, оҳан ва мошингард, ҳамчунин дастрасӣ ба бандарҳои Покистон мебошад. Барои тавсеа бахшидан ба ҳамкории иқтисодӣ, идомаи фаъолияти самарабахши комиссияи муштараки байниҳукуматӣ, Шӯрои муштарак ва форуми навбатии соҳибкорони Тоҷикистону Покистон маъқул дониста шуд. Идомаи ахбор. 28 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба шаҳри Москваи Федератсияи Русия сафар карданд. Зимни ин сафар раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо намояндагони воломақоми ин кишвар мулоқот намуда, масъалаҳои ҳамкории дуҷонибаю шарикии стратегии Тоҷикистону Русия, ҳамчунин масоили мубрами минтақавию байналмилалиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Гузориш дар ин хусус. 28 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ вориди шаҳри Москва гардиданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Внукова 2 шаҳри Москва меҳмони олиқадрро муовини раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия, сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ва дигар шахсони расмӣ гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Сафари расмии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар Федератсияи Россия бо гузоштани гулчанбар дар назди оромгоҳи сарбози номаълум дар боғи Александри шаҳри Москва оғоз гардид. Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар назди гулхани абадӣ гулчанбар гузошта, бо дақиқаи хомӯшӣ хотираи қаҳрамононро пос доштанд. Дар ин маросим раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалиро намояндагони Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия ҳамроҳӣ намуданд. Дар шаҳри Москва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар доираи сафари расмӣ дар Федератсияи Россия бо раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия муҳтарам Валентина Матвиенко мулоқот намуданд. Ҷонибҳо музокиротро дар доираи мулоқоти хоса оғоз карда, дар сиғаи васеъ бо иштироки ҳайатҳо идома доданд. Дар рафти мулоқот доираи васеи масъалаҳои ҳамкории дуҷонибаву шарикии стратегии Тоҷикистону Россия, ҳамчунин масоили мубрами минтақавию байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. Нахуст муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба он ҷониб барои даъват ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ, инчунин меҳмоннавозӣ ва пазироӣ изҳори сипос намуданд. Зикр карда шуд, ки Тоҷикистон ба рушду тавсеаи ҳамкории мутақобилаи бисёрҷониба бо Россия аз ҷумла дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, фарҳангиву гуманитарӣ, илмиву техникӣ, ҳарбӣ, ҳарбию техникӣ ва дигар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳ аҳамияти хоса медиҳад. Аз сатҳи кунунии муколамаи байнипарламентии ду кишвар изҳори қаноатмандӣ карда шуд. Ҷонибҳо ба сатҳи имрӯзаи муносибатҳои Тоҷикистону Россия, ки ба анъанаҳои ҳамдигарфаҳмӣ, баробарҳуқуқӣ ва эътимоди тарафайн асос ёфта, бо талошҳои муштараки сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Владимир Путин пайваста таҳким меёбад, баҳои баланд доданд. Дар рафти вохӯрӣ вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои ду кишвар дар соҳаҳои ояндадори тиҷоративу иқтисодӣ, энергетика ва саноат мавриди баррасӣ қарор дода шуда, дар ин зимн фароҳам овардани шароитҳои мусоиди рушди бештари ҳамкорӣ байни минтақаҳои ду кишвар муҳим дониста шуд. Ҳар ду ҷониб аз сатҳи ҳамкорӣ дар соҳаи фарҳангиву гуманитарӣ, аз ҷумла робитаҳои амалӣ дар соҳаҳои маориф, фарҳанг ва сайёҳӣ қаноатмандӣ ҳосил намуданд. Дар рафти суҳбат ҳамчунин оид ба масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ва дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд сурат гирифт. Дар идомаи мулоқот таъкид гардид, ки ду кишвар дар арсаи байналмилалӣ ҳамкории фаъол доранд. Инчунин дар иртибот ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардидани соли 2025 ба нақши конференсияи сатҳи баланди Душанбе оид ба пиряхҳо таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. Аснои суҳбат инчунин масъалаҳои амният, афзоиши хатарҳои фаромиллӣ ва вазъи имрӯзаи Афғонистон ва минтақа мавриди таваҷҷӯҳи хосаи ҷонибҳо қарор гирифт. Аз рӯи натиҷаи мулоқотҳо ҷонибҳо назари некбинонаи хешро аз дурнамои ҳамкории стратегии ду кишвар таъкид карда, изҳори умед намуданд, ки сафари расмии муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Федератсияи Россия дар таърихи муносибатҳои ҳасанаи Тоҷикистону Россия саҳифаи тоза боз хоҳад намуд. Дар фарҷом муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамтои худ Валентина Матвиенкоро барои анҷом додани сафари расмӣ ба Тоҷикистон даъват намуданд. Дар ҳошияи мулоқоту музокироти байнипарламентии Тоҷикистону Россия раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бинои Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия аз намоиши аксҳо, ки ба ҳамкориҳои байнипарламентии Тоҷикистону Россия бахшида шудааст, дидан намуда, дар китоби меҳмонони ифтихорӣ соядаст гузоштанд. Дар ҳошияи сафари расмӣ дар Федератсияи Россия раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин мулоқот намуданд. Дар оғози мулоқот муҳтарам Рустами Эмомалӣ паёми гарм ва таманниёти самимонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба Президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин расониданд. Дар вохӯри маҷмӯи доираи васеи масъалаҳои ҳамкории шарикии стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Россия баррасӣ карда шуд. Бо қаноатмандӣ зикр гардид, ки равобити байнипарламентии ду кишвар пайваста ба сатҳи сифата нав роҳандозӣ мегардад. Тамоили мусбати ҳамкории мутақобилаи ду кишвар дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, фарҳангиву гуманитарӣ ва ҳарбӣ, ки дар натиҷаи муколамаи сиёсии мунтазам ва эътимодбахш дар сатҳи олӣ ба даст омадааст, таъкид карда шуд. Дар ин робита муҳтарам Рустами Эмомалӣ бори дигар натиҷаҳои бобарори сафари расмии ахири Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба Россия ёдовар шуда, барои дастгириву таваҷҷӯҳ дар амалигардидани ду лоиҳаи муҳими иҷтимоӣ дар шаҳри Душанбе, бинои театри давлатии русӣ ба номи Маяковский ва маркази кӯдакони болаёқати Сириус ба Президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин изҳори сипос намуданд. Бо зикри зарфиятҳои бузурги истифода нашуда, тавсияи фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ҷиҳати тақвият додани робитаҳои минбаъдаи ду кишвар дар ҳама бахшҳои ҳамкорӣ салоҳ дониста шуд. Дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ба масъалаҳои рушди робитаҳои фарҳангиву гуманитарӣ, аз ҷумла ҳамкории фаъол дар соҳаи маориф, омӯзиши забон ва тарғиби фарҳанги русӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. Масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ва равона сохтани талошҳо барои ҳалли ҷанбаҳои ҳалталаби ин соҳа аз мавзӯъҳои дигари суҳбати ҷонибҳо буд. Вобаста ба вазъи сиёсии ҷаҳон ва минтақа, аз ҷумла атрофи вазъи ноустувор дар Афғонистон ва дигар масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ мубодилаи афкор сурат гирифт. Дар ҳошияи сафари расмӣ дар Федератсияи Россия, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Думаи давлатии Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия Вячеслав Володин мулоқот анҷом доданд. Дар ҷараёни мулоқот вазъи имрӯза ва дурнамои муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Россия мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Ҷонибҳо ба тавсияи робитаҳои байнипарламентии Маҷлиси Миллӣ ва Думаи давлатӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуда, изҳори итминон карданд, ки ин робитаҳо барои ба зинаҳои баланд баровардани сатҳи шарикии бисёрҷанбаи ду давлат мусоидат менамоянд. Масъалаҳои танзими муҳоҷират ва тавсияи равобити фарҳангиву гуманитарии миёни ду кишвар аз мавзӯъҳои дигари суҳбат буд. Дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин оид ба масъалаҳои дигари мавриди таваҷҷӯҳ, аз ҷумла масоили рӯзномаи байналмилалӣ табодули назар карданд. Пешоҳанги Тоҷикистон дар масъалаҳои доғи рӯз. Аз 29 то 31 майи соли равон пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри Душанбе мизбони нахустин ҳамоиш дар таърихи инсоният оид ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо мегардад. Дар асоси пешниҳоди пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қабули қатънома аз ҷониби Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид, инчунин ҷонибдории ҷомеаи ҷаҳон аз ин ташаббуси ояндасози Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2025 соли ҳифзи пиряхҳо ва 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дониста шуд. Ба хотири иштирок дар ин ҳамоиши байналмилалӣ воридшавии роҳбарони ҳайатҳои расмӣ ба шаҳри Душанбе аз субҳи 27 май оғоз гардид. Нимаи аввали имрӯз ҷиҳати иштирок дар ин ҳамоиши сатҳи баланд муовини аввали Президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон Муҳаммадризо Ориф ва сарвазири Ҷумҳурии Исломии Покистон Муҳаммад Шаҳбоз Шариф ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Меҳмонони олиқадрро сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода истиқбол гирифт. Ёдовар мешавем, ки то ин лаҳза муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Амина Муҳаммад, муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ва котиби иҷроияи Комиссияи иқтисодию иҷтимоии ин ниҳод барои Осиё ва Уқёнуси Ором Армида Салсия Алишаҳбана, ноиби президенти Ҷумҳурии Малдив Ҳусайн Муҳаммад Латиф, ноиби президенти Ҷумҳурии Гамбия Муҳаммад Ҷалов, муовини сарвазири Ҷумҳурии Булғористон Атанас Зафиров, муовини сарвазири шоҳигарии Лесето Ҷестис Натхоменг Маҷара, муовини сарвазири Ҷумҳурии Озарбойҷон Шарифов Самир, ноиби президенти Ҷумҳурии Зимбабве Константино Чивенга, директори иҷроияи хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ЮНИСЕФ Кетри Мери Рассел ва дабири кулли Созмони ҳамкории иқтисодӣ Асад Маҷидхан ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Имрӯз мулоқоти сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо ноиби аввали раиси Ҷумҳурии Исломии Эрон Муҳаммадризо Ориф баргузор гардид. Баъди баррасии муҳимтарин масъалаҳои дуҷонибаю бисёрҷониба мулоқоти ҷонибҳо дар ҳайати васеъ идома ёфт. Тақвияти ҳамгироӣ дар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳ, ҷонок намудани кори комиссияҳои байниҳукуматӣ, шӯро ва кумитаи муштараки соҳибкорию сармоягузорӣ, татбиқи ҳамаҷонибаи барномаи дарозмуддати ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ то соли 2030, истифодаи васеъ аз имконоти минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон ва истифодаи сарчашмаҳои истеҳсоли нерӯи барқи аз ҷиҳати экологии тозаи Тоҷикистон зарур шуморида шуд. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. Мулоқоти ҳайатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон ба таври хоса оғоз гардида, сипас дар ҳайати васеъ таҳти раёсати сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва ноиби аввали раиси Ҷумҳурии Исломии Эрон Муҳаммадризо Ориф идома намуд. Маҷмӯи васеи масъалаҳои ҳамкориҳои дуҷонибаи ду кишвар мавриди баррасӣ қарор гирифта, ҷонибҳо омодагии худро барои таҳкими минбаъдаи робитаҳо таъкид намуданд. Сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода тавсияи ҳамкориҳои дуҷонибаро ба сиёсати созандаи сарони ҳарду давлат марбут дониста, тавсияи робитаҳоро дар соҳаҳои иқтисод, саноат, энергетика, сармоягузорӣ, тандурустӣ ва илму маориф барои ҳарду ҷониб муҳим арзёбӣ кард. Ноиби аввали раиси Ҷумҳурии Исломии Эрон Муҳаммадризо Ориф нақши Тоҷикистонро дар самти ҳалли мушкилоти обу иқлим дар олам намуна арзёбӣ карда, баргузории нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро ҷиҳати пешгирии обшавӣ бо суръати ин сарватҳои табиат ва беҳбудии ҳаёти башарият муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуданд. Дар доираи мулоқоти ҳайатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон истифодаи пурраи зарфиятҳои мавҷуда барои рушди робитаҳо, татбиқи ҳамаҷонибаи барномаи дарозмуддати ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ то соли 2030, тақвияти фаъолияти комиссияҳои байниҳукуматӣ, шӯро ва кумитаи муштараки соҳибкорию сармоягузорӣ муҳим арзёбӣ шуд. Дар ҳамин рӯз зери баёнияи муштарак сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва ноиби аввали раиси Ҷумҳурии Исломии Эрон Муҳаммадризо Ориф имзо гузоштанд. Ҳамчунин дар доираи сиёсати созандаи сарони давлатҳои Тоҷикистону Эрон 4 санади дигари ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. Ёддошти тафоҳум дар бораи иҷрои тарҳи таъсиси Маркази фановарии Эрону Тоҷикистон байни Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Созмони тавсеаи ҳамкориҳои илмӣ ва фановаронаи байналмилалии Муовинати илмӣ, фановарӣ ва иқтисоди донишбунёди Раиси Ҷумҳурии Исломии Эрон. Қарордоди иловагӣ ба созишнома оид ба хариди нерӯи барқ байни Ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик ва ширкати Пурӯжаи сад ва нерӯгоҳи Сангтуда Сангоб. Ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ байни Муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи кор, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Муассисаи кор ва таъмини иҷтимоӣ Вазорати таовун, кор ва рифоҳи иҷтимоии Ҷумҳурии Исломии Эрон. Ёддошти тафоҳум дар бораи ҳаракати вагонҳои эронӣ дар шабакаи роҳи оҳани Тоҷикистон байни роҳи оҳани Тоҷикистон ва роҳи оҳани Ҷумҳурии Исломии Эрон ба имзо расонида шуд. Зимни нишасти матбуотӣ аз мулоқоти ҳайатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон натиҷагирӣ гардид. Имрӯз дар шаҳри Душанбе дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ва бахшида ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мулоқоти муовини якуми сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода бо муовини сарвазири Булғористон Атанас Зафиров баргузор гардид. Таъкид гардид, ки ҳарду давлат бояд барои зиёд кардани муомилоти мол дар муносибатҳои тиҷоратӣ бештар талош намоянд. Ташкили форумҳои тиҷоратӣ майдони мусоид барои муттаҳид кардани соҳибкорон ва субъектҳои хоҷагидории ду давлат дар роҳи татбиқи лоиҳаҳои нави ҳамкорӣ арзёбӣ карда шуд. Таъкид гардид, ки таъсиси комиссияи доимии байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва илмию техникӣ байни ду кишвар ба роҳ мондани робитаи зич дар бахшҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ, энергетика ва сайёҳӣ, инчунин мавҷудияти низоми бераводид барои дорандагони шиносномаҳои дипломатӣ ва хизматӣ низ метавонад ба густариши минбаъдаи муколамаи созанда байни давлатҳо мусоидат намояд. Имрӯз дар шаҳри Душанбе дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ва бахшида ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мулоқоти муовини якуми сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода бо муовини вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Индонезия Арманата Носир баргузор гардид. Таъкид гардид, ки ҳамкориҳои Тоҷикистону Индонезия дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, техникӣ ва илмӣ, таҳсилоти олӣ, сайёҳӣ, тиҷорат, мубориза бо терроризм ва дар умум 13 санади ҳуқуқии дуҷонибаро танзим менамояд. Ҳамчунин ташкили форумҳои тиҷоратӣ майдони мусоид барои муттаҳид кардани соҳибкорон ва субъектҳои хоҷагидории ду давлат дар роҳи татбиқи лоиҳаҳои нави ҳамкорӣ арзёбӣ карда шуд. Таъкид гардид, ки санади меъёри ҳуқуқӣ оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи маориф байни Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати маорифи миллии Ҷумҳурии Индонезия ба имзо расидааст ва зимнан дар мактабҳои олии Индонезия зиёда аз 300 донишҷӯи тоҷик таҳсил мекунанд. Ҷонибҳо тарафдории худро барои таҳкими равобити густурда байни Тоҷикистон ва Индонезия таъкид намуда, изҳори боварӣ намуданд, ки тавассути иқдому талошҳои муштарак дар ояндаи наздик ҳамкориҳо байни ду давлат боз ҳам бештар тақвият меёбад. Имрӯз форуми ҷавонон бахшида ба ҳифзи пиряхҳо доир гардид, ки дар он пешниҳодҳои мубрам аз ҷониби ин қишри нерӯманди ҷомеа ироа карда шуд. Имрӯз дар пойтахти кишвар дар доираи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо форуми ҷавонон бахшида ба ҳифзи пиряхҳо таҳти унвони тавонмандсозии насли оянда садоҳо барои ҳифзи пиряхҳо ва иқдоми иқлимӣ доир гардид. Дар форуми мазкур ҷавонони болоиқату ҳушманд, ки шумораашон бештар аз 100 нафарро дар бар мегирифт, иштирок намуданд. Иштирокчиён намояндагони давлатҳои гуногуни сайёра буданд ва маврид ба тазаккур аст, ки аз ин шумор 10 нафарашон намояндагони давлатҳое мебошанд, ки обшавии пиряхҳо ба ин кишварҳо низ беоқибатҳои ҷиддӣ нахоҳад буд. Форум бо барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҷавонон ва иҷрои суруд дар васфи ҳифзи пиряхҳо оғоз гардид. Дар форум муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. Қайд гардид, ки масъалаи обшавии пиряхҳо дар саросари ҷаҳон ва ҳифзи онҳо мушкилоте аст, ки таъсири он ба кулли сайёра хоҳад расид ва ташаббуси Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт иқдоми саривақтӣ ва зарурест, ки роҳҳои воқеии ҳалли ин мушкилоти ҷаҳониро метавон баррасӣ намуду чораҳои заруриро дар амал татбиқ кард. Чун ҷавонон дар тамоми дунё ояндаи ҷомеа маҳсуб меёбанд, назару ақида ва пешниҳодҳои ин табақаи фаъол низ ба инобат гирифта мешавад ва мақсад аз баргузории ин форум низ ҳамин аст. Абдураҳимова Шоира ҳастам, аъзои ташкилоти ҷамъиятии пайравони Пешвои миллат, донишҷӯи Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино. Воқеан боиси ифтихор аст, ки имрӯз мо ҷавонон ва наврасон дар чунин форуми сатҳи байналмилалӣ иштирок менамоем. Иштироки ҷавонон дар чунин конфронсҳо ва форумҳои сатҳи байналмилалӣ басо мавқеи хоса дорад. Мо ҷавонон имрӯз чун дар пойтахти кишвар қарор дорем ва метавонем дар чунин конфронсҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намоем. Дар рафти баъдии форум ҷавонон вобаста ба мушкилоти мазкур ва зарурати баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ва форуми ҷавонон бахшида ба ҳифзи пиряхҳо баромад намуданд. Аз ҷониби ҷавонони иштирокчӣ ақидаву пешниҳодҳои ҷолиб ироа мегардид. Ҷавонони иштирокчӣ, ки намояндагони давлатҳои гуногунанд, дар қисмати дуюми форум ба 10 гурӯҳ ҷудо шуда, тибқи нақшаи чорабинӣ вобаста ба шохаҳои мавзӯи марказии форум сараввал гурӯҳҳо байни худ музокира намуда, баъдан пешниҳодҳои худро ироа карданд. Здравствуйте, меня зовут Шахноза Рахманова, я активист и климатический переговорщик из Узбекистана. Сегодня первый день конференции по сохранению ледников, и сейчас идет сессия по вовлечению молодежи в этой теме. Нас разделили на разные столы. Я сижу за столом по политической вовлеченности молодежи. Также у нас имеются разные темы, такие как молодежь в медиа, в образовании, в бизнесе и так далее. И мы считаем то, что вовлеченность молодежи очень важна в сфере экологии и ледников, потому что мы являемся, как сегодня сказали, 40% всего населения, а также самой уязвимой частью этого населения. И также другие темы, которые сегодня были обсуждены, это вовлечение молодежи в АНУФ, то есть документ ООН по изменению климата, и также другие темы. Воқеан, дар баробари дигар таҳдиду мушкилоте, ки имрӯз ҷаҳонро фарогир аст, масъалаи обшавии пиряхҳо мубрам буда, аз ҷомеаи ҷаҳонӣ роҳҳои ҳалли воқеиро тақозо мекунад. Зеро агар раванди обшавии пиряхҳо чунин идома ёбад, одамиятро паёмадҳои сангине интизор аст. Таври олимону мутахассисон зумраи азим паёмадҳоро қайд намуданд: норасоии оби ошомиданӣ, сар задани офатҳои табиӣ, хисороти зиёд ба ҷони инсонӣ ва табиат аз зумраи паёмадҳои ҷиддиву фоҷиаоваре ҳастанд, ки дар сурати наандешидани тадбирҳои саривақтӣ барои пешгирӣ аз обшавии босуръати пиряхҳо сайёраи замин ба он мувоҷеҳ хоҳад шуд. Тамоми равандҳои дигари зиндагии одамиятро метавон бо намунаи дигари алтернативӣ иваз намуд. Масалан, як намуди маводи ғизоиро бо намуди дигар, ҷои сӯзишвории газиву дизелӣ қувваи барқ, ҷои як таҷҳизот таҷҳизоти дигар ва ба ҳамин минвол эҳтиёҷоти инсониро метавон бартараф кард. Аммо ҳеҷ як мояи дигар ҷои оби тозаи ошомиданиро нахоҳад гирифт, ки пиряхҳо манбаи асосии оби тозаи ошомиданӣ дар сайёраи заминанд. Аз ин хотир ташаббусҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар симо ва пешниҳодҳои ҷаҳонии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфтааст. Чунин пешниҳоду иқдомҳои заруриро, ки аҳамияти умумибашарӣ доранд, намунаи баланди некбинӣ, ояндасозӣ ва муҳимтарин ҷавҳари бани одам, инсони комил буданро далел аст. Манучер Ализода, Маъруфи Абдулло, Саидмуроди Алӣ, Ахбор. 29 майи соли 2025 меҳмонони олиқадри конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо таърихи чархбол аз пиряхи калонтарини минтақа Ванҷях дида намуданд. Бо мақсади шиносоӣ аз вазъи кунунии пиряхи мазкур вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин, муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Амина Муҳаммад, ёвари дабири кулли ЮНЕСКО Лилия Брито, намояндагони доимии кишварҳои Мали, Барбадос ва Парагвай дар назди Созмони Милали Муттаҳид, инчунин ҷиҳати инъикос хабарнигорон аз расонаҳои хориҷӣ ба монанди РТР Туркия, Евронюс ва Алҷазира дар ин сафар иштирок доштанд. Гуфта шуд, ки яке аз мақсадҳои эълони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳифзи сарчашмаҳои асосии оби ошомиданӣ, огоҳ намудани ҷомеаи ҷаҳонӣ аз вазъи ба амал омада, инчунин роҳандозии чораҳои мушаххас вобаста ба пешгирии обшавии босуръати пиряхҳо мебошад. Бояд зикр намуд, ки Ванҷях бузургтарин пирях дар Тоҷикистон буда, дар нишебии шарқии қаторкӯҳи Академияи улум дар Помир ҷой гирифтааст. Ин пирях на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон калонтарин пиряхи даракӯҳӣ ба шумор рафта, дар китоби рекордҳои замин дохил шудааст. Ҳамоишу мулоқотҳои судманд ва муколамаҳо дар заминаи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар Тоҷикистон оғоз гардид. Инак аввалин муколамаи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо таҳти унвони идоракунии устувори об дар Осиёи Марказӣ муҳимтарин мавзӯъҳоро муаррифӣ ва матраҳ кард. Фахриддини Муҳаммад Юсуф гузориш омода кардааст. Форуми хос, ҷаласаҳои алоҳидаи пленарӣ ва намоишгоҳ бахшҳои тарғиботӣ дар доираи ҳамоиши сатҳи баланди байналмилалӣ шурӯъ аз муаррифии мавзӯъҳои илмӣ, сиёсати обӣ дар минтақа ва мушкилоти иҷтимоии сайёра мавриди баррасии дақиқи коршиносон қарор мегиранд. Идоракунии устувори об дар Осиёи Марказӣ таҳти чунин унвон нахуст ҳамоиш мутахассисони ҳирфаиро ба ҳам оварда, дар ин замина нақши тадқиқоти криосфера дар қабули қарор дар бораи тақсимоти об матраҳ карда шуд. Хурсандибахш аст, ки имрӯз мо дар аввалин конфронси сатҳи бисёр баланд доир ба ҳифзи пиряхҳо, ки ин ташаббуси панҷуми президенти кишвар доир ба ҳифзи пиряхҳо буд, иштирок дорем. Ин конференсия дар сатҳи бисёр баланд ташкил кардааст. Имрӯз дар китобхонаи миллӣ аввалин ҷаласаи конференсия баргузор шуд. Мо боварӣ дорем, ки конференсияи мазкур дар ҳифзи пиряхҳои на танҳо Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки пиряхҳои тамоми дунё як саҳми бузург мегузорад. Роҳҳои беҳтарин ҳифзи пиряхҳоро дар инҷа мекушоянд. Дар доираи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо силсила форумҳои муҳимтарин бахшида ба мавзӯъҳои гуногуни муҳими пиряхшиносӣ, умуман вазъият дар сатҳи ҷаҳонӣ, чӣ гуна тенденсияву равандҳо аст дар омӯзиши пиряхҳо, дар обшавии пиряхҳо ва чӣ гуна он метавонад таъсир расонад ба буду боши аҳолии ҷаҳон. Дар маҷмӯъ имрӯз 8 форум дар мавзӯъҳои гуногун ташкил ва гузаронида шуда истодааст. Аз ҷумла яке аз форумҳои муҳимтарине, ки имрӯз баргузор гардид, форум бахшида шудааст ба мавзӯи идоракунии устувори захираҳои об дар Осиёи Марказӣ ва муҳимияти омӯзиши Пиряхҳо дар идоракунии захираҳои об дар Осиёи Марказӣ. Биёед якчанд сухан гӯем оид ба муҳимияти пиряхҳо барои Тоҷикистон ва кишварҳои Осиёи Марказӣ ва дар сатҳи ҷаҳонӣ. Пиряхҳо обро ҳамон вақт таъмин мекунанд, ки ба аҳолии кишварҳои Осиёи Марказӣ, Тоҷикистон зарур аст, яъне тобистон. Яъне пиряхҳо як объекти табиие мебошанд, ки ташаккулёбии обро дар дарёҳо танзим мекунанд ва дар вақти даркорӣ, яъне дар тобистон ба мо об метиҳанд пиряхҳо. Ва раванди умуман таъсири тағйирёбии иқлим ба ҳамин пиряхҳо имрӯз ташвишовар аст, бинобар он ки мо имрӯз зиёда аз 1000 пиряхи хурдро аз даст додем. 30% ҳаҷми пиряхҳо коҳиш ёфтанд. Коҳишёбии ҳаҷми пиряхҳо оянда чӣ гуна таъсирҳоро метавонад расонад? Яъне барои муайян кардани масъалаҳои ҷой дошта, мушкилиҳои ҷой дошта вобаста ба обшавии пиряхҳо имрӯз форум бисёри ҳамин паҳлӯҳоро омӯхта истодааст. Сиёсатмадорон, коршиносони байналмилалию соҳавӣ ва гӯяндагони созмону ташкилотҳои бонуфуз, иштирокчиёни нахуст муколама бо ёдрасии ташаббусҳои назарраси Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти обу иқлим, мавзӯъҳои марбут ба пиряхҳо ва ҳифзи онро дақиқ матраҳ карда, ҷараёни тадбирҳои то ин дам андешидашудаи илмиву тадқиқотиро муаррифӣ ва баҳогузорӣ намуданд. Сиёсати муваффақ, кишвари пешоҳангу ташаббускор ва тарғибгари ҳадафҳои олӣ баҳри некаҳолии башарият дар шароити ташвишовари ҷаҳони муосир, умумияти ҳадафу вазифаҳое ки дар назди давлатҳо пеш омад, зарурати рушду таҳкими муносибатҳои байни ҳамдигариро бар пояи дӯстӣ, эътимод ва ҳамкории судманд татбиқ сохт. Ин аст ки имрӯз ҳалли мушкилоти глобалӣ, хоса раванди тағйирёбии иқлим ва пешгирии ҷараёни обшавии пиряхҳо бори дигар бо пешоҳангии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта, ба таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон равона мегардад. Дар форум гузоришҳо шуд, натиҷаҳое ки мо дар Тоҷикистон омӯзишҳомо нишон дод муаррифӣ кардем. Дар баробари муайян кардани таъсири ҳамин обшавии пиряхҳо тағйир ёбии реҷаи дарёҳо, дарёи Зарафшон, мо чораҳои мушаххас ҳам амалӣ кардем ва имрӯз дар форум муаррифӣ кардем. Яъне дар асоси натиҷаи омӯзишҳо мо нақшаи ҳавзавӣ оид ба идоракунии захираҳои оби Зарафшонро таҳия кардем. Ин нақша барои 5 сол таҳия мегардад ва барои идоракунии муфиди захираҳои об мусоидат мекунад. Яъне натиҷаи ҳамин омӯзишҳо дар ҳамин таҳияи нақша истифода шуданд. Оянда дар асоси ин нақша чорабиниҳои мушаххас андешида мешаванд ҷиҳати адаптатсиони механизм, мегӯянд ку, ҷорӣ кардани чорабиниҳои зарурӣ барои паст кардани таъсири ҳамин тағйирёбии иқлим. Ҳамин хел равандҳо бояд дар тамоми гӯшаҳои ҷаҳон гузаронида шаванд. Яъне омӯзиши обшавии пиряхҳо чӣ гуна онҳо таъсир мерасонанд ба умуман аҳолии иқтисодиёти кишвар ва кишварҳо. Ва мо ният дорем оянда чунин таҷрибаро дар ҳавзаи дарёи Вахш, Кофарниҳон, Панҷ идома диҳем. Ва мо дар ҳамин форум ҳамин таҷрибаи худро муаррифӣ карда тавсия додем, ки дигар кишварҳо низ дар гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон чунин тадқиқотҳоро гузаронанд, пиряхҳоро ҳифз кунанд, зеро хеле муҳим аст. Дар нахуст муколамаи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар мавзӯи идоракунии устувори об дар Осиёи Марказӣ, нақши тадқиқоти криосфера дар қабули қарорҳо оид ба тақсимоти об баҳогузорӣ гардид. Истифодаи самараноку оқилонаи захираҳои табиӣ, аз ҷумла об, бо назардошти манфиати минтақавию ҷаҳонӣ, таъминкунандаи рушди бемайлони ҳар як кишвар маънидод шуд. Дар ин замина муҳимтарин масъалаҳои марбут ба обшавии пиряхҳо ва истифодаи самараноки манбаъҳои об баҳри рушд дақиқ баррасӣ шуданд. Тавсияҳои он дар заминаи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар Тоҷикистон дар роҳи таъмини ҳадафҳои зиндагии шоиста ва ҳалли мушкилоти аҳолии кураи замин муаррифӣ хоҳад гардид. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ, Ахбор. Имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми минтақавӣ оид ба мониторинги пиряхҳо ва криосфера дар Осиёи Марказӣ баргузор гардид. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Маъруф Назарзода. 29-31 май Тоҷикистони соҳиби истиқлол муҳимтарин ҳамоиши ҷаҳонӣ дар самти ҳифз ва пешгирӣ аз обшавии пиряхҳо, конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро, ки Ташаббускори эълони соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо низ Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, мизбонӣ мекунад. 29 май дар доираи конфронси мазкур дар Агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон форуми минтақавӣ оид ба мониторинги пиряхҳо ва криосфера дар Осиёи Марказӣ баргузор гардид. Дар форум намояндагони давлатҳои Осиёи Марказӣ, созмонҳои байналмилалӣ ва вазорату идораҳои марбутаи мамлакат иштирок намуданд. Дар чорабинӣ таъкид гардид, ки сарчашмаи асосии обҳои ошомиданӣ пиряхҳо мебошанд. Бо ташаббуси Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо қадами устувор дар самти пешгирӣ аз обшавии босуръати пиряхҳо ва ҳалли мушкилоти обу иқлим ба ҳисоб меравад. Президенти Тоҷикистон дар воқеъ шахсияте ҳастанд, ки на танҳо барои ояндаи неки мардуми худ, балки барои ояндаи неки тамоми башарият талош мекунанд. Далели ин гуфтаҳои ман маҳз аз ҷониби президенти Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ пешниҳод шудани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳост. Медонед, ин иқдом чӣ қадар аҳамияти ҷаҳонӣ дорад, зеро ҳифзи пиряхҳо ин ҳифзи ҳаёти инсоният аст, чунки об аз пиряхҳо сарчашма мегирад ва мо бе об зиндагӣ кардан наметавонем. Мо олимони соҳаи обу ҳавошиносӣ ба ин пешниҳоди президенти Тоҷикистон баҳои баланд додаем. Президенти шуморо имрӯз ҷаҳон ҳамчун шахсияти инсондӯст шинохтааст, зеро ташаббусҳои Тоҷикистон ташаббусҳои ҳаётбахшанд. Мо боварӣ дорем, ки конфронси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, ки бо ибтикори Тоҷикистон ва иштироки мутахассисону олимони кишварҳои ҷаҳон ҷараён дорад, дар самти пешгирӣ аз обшавии пиряхҳо мусоидати фаъол менамояд. Форуми минтақавӣ оид ба мониторинги пиряхҳо ва криосфера дар Осиёи Марказӣ бо мақсади баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ дар бораи тағйирот дар криосфера дар шароити тағйирёбии иқлим, инчунин баланд бардоштани огоҳии минбаъда дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо доир гардид. Баргузории ин форум дар ҳифзи пиряхҳо, тақвияти ҳамкории минтақавӣ ва байналмилалӣ дар ин самт нақши муҳим мегузорад. Мо имрӯз дар форуми минтақавӣ оид ба пиряхҳо дар Осиёи Марказӣ, ки мизбонии онро Тоҷикистон ба ӯҳда дорад, иштирок намудем. Тавре медонем, дар Осиёи Марказӣ пиряхҳои бузург мавҷуданд ва барои ҳифзи онҳо аз обшавӣ президенти Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳон як ташаббуси бузург ва хело муҳимро пешниҳод намуданд. Воқеан ҳифзи пиряхҳо тадбирҳои дастаҷамъонаеро талаб мекунад. Имрӯзҳо Тоҷикистон барои ҳифзи пиряхҳо, ки сарчашмаи обҳо ва ҳаёти инсонҳост, бо баргузории як конфронси муҳими байналмилалӣ бештар аз 2000 коршиноси ҷаҳонӣ аз кишварҳои гуногуни олам ба ҳам овардааст. Ташаккур ба Тоҷикистон барои чунин ташаббуси наҷотбахш. Дар чорабинӣ таъкид гардид, ки аз таъсири тағйирёбии иқлим пиряхҳо бо суръат об мешаванд. Намунаи возеҳи ин раванд обшавии бо шиддати пиряхҳои Тоҷикистон мебошад, ки то 60% манбаи захираҳои оби минтақаи Осиёи Марказиро ташкил медиҳанд. То имрӯз зиёда аз 1000 пиряхи хурду миёна дар Тоҷикистон пурра об шуда, ҳаҷми умумии пиряхҳо қариб 3 маротиба кам гардидааст. Мусаллам аст, ки чунин ҳолат на танҳо ба Тоҷикистон, балки ба дигар кишварҳои минтақа низ таъсири манфӣ мерасонад. Бинобар ин Тоҷикистон масъалаи ҳифзи пиряхҳоро, ки масъалаи ҳифзи ҳаёти инсоният аст, ба ҷомеаи ҷаҳон пешниҳод намуд. Ich bin promovierter Geowissenschaftler, komme vom Umweltbundesamt. Профессори яке аз донишгоҳҳои Олмон ҳастанд ва чандин бор аст, ки ба Душанбе омадам ва дар конференсияҳои гуногун вобаста ба об ва вобаста ба пирях иштирок мекунам. Ман нақши Тоҷикистонро дар ҳифзи пиряхҳо дар масъалаи тағйирёбии иқлим бисёр хуб мешуморам. Ин гуна масалан ҳамоишҳо як импулси бисёр хубе медиҳад барои он ки ҳукуматҳо, барои он ки сохторҳо ба хулосае биёянд ва дар якҷоягӣ барои барои ҳалли ин масъала қадамҳо гузоранд. Зеро ки масъалаи пиряхҳо, масъалаи тағйирёбии иқлим ин масъалаи як давлат ё як масалан ҳукумати алоҳида нест, балки як масъалае ҳаст тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст. Пирях масалан вақте ки тамом шуд, як рӯзе масалан аз байн рафт, чӣ чолишҳо моро интизор аст, мардум ба чӣ мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд ва ба ҳамин хотир диққати мо равона карда шудааст ба ана ҳамин ки пиряхҳо, яъне ки сарчашмаи масалан обанд ва об сарчашмаи зиндагӣ аст ва бояд ки имрӯз қадамҳо бардошта шаванд ва имрӯз, зеро як рӯзе дер мешавад. Алон мо дар раванди баргузории форуми минтақавӣ оиди мониторинг пиряхҳо ва криосфера дар Осиёи Марказӣ қарор дорем. Чӣ хеле ки мушоҳида кардем, меҳмонони зиёд аз шарикони рушд дар ин ҷо ҳузур омаданд. Намояндагони кишварҳои хориҷӣ аз мушкилоти норасоии об, обшавии пиряхҳо суханҳо карданд ва дар охир баъд аз баргузории форум нақшарезӣ карда мешавад барои корҳои минбаъда ва ин форум форуми минтақавӣ мебошад. Аз як ҷиҳат пиряхҳо агар як ҷузъи табиат бошанд, аз тарафи дигар манбаи асосии об барои ҳаёти инсоният ба ҳисоб мераванд. Аз тарафи дигар бошад, пиряхҳо як робитаи дӯстӣ байни давлатҳои дунё ба ҳисоб мераванд. Дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ 5 ташаббуси президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаҳои обу иқлим бо иттифоқи оро аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид бо тарафдории кулли давлатҳои аъзо мақоми байналмилалиро соҳиб гардиданд, ки ҳадафи ҳамаи ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон ҳимояи сокинони сайёра аз таҳдиду хатарҳои муосир мебошад. Маъруф Назарзода, Билол Исмоилзода барои барномаи иттилоотии Ахбор. Имрӯз дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон форуми пеш аз конфронсии занон дар ҳифзи пиряхҳо баргузор шуд. Маълумоти бештар дар гузориши Дилшод Ҳакимзода. Дар форуми пеш аз конфронсии занон дар ҳифзи пиряхҳо, ки дар ҳошияи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор гардид, намояндагони сохторҳои давлатӣ, созмонҳои байналмилалӣ, муассисаҳои илмӣ, коршиносони байналмилалӣ, олимон, фаъолон ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, ҳамзамон ҷавонони фаъол иштирок намуданд. Форуми занон дар ҳифзи пиряхҳо бо ҳамоҳангсозии Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Вазорати корҳои хориҷӣ, Вазорати молия, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Агентии озуқа ва нуфузи Созмони Милали Муттаҳид, Маркази минтақавии Созмони Милали Муттаҳид оид ба дипломатияи пешгирикунанда барои Осиёи Марказӣ роҳандозӣ гардид. Дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон форуми байналмилалии занон дар ҳифзи пиряхҳо баргузор шуда истодааст. Ҳадаф аз баргузории форуми мазкур дар он аст, ки нақши занон дар ҳифзи пиряхҳо ва обу иқлим бениҳоят бориз мебошад ва бояд қайд намуд, ки дар самаранок истифода бурдани об бояд занҳо нақши асосӣ гузошта тавонанд, яъне ки дар корҳои ободонӣ, шустушӯӣ ва дар ҳама ҷодаҳо ки об истифода карда мешавад, аз ҷумла занон дар ин самт бештар корбарӣ менамоянд ва имрӯз аз тамоми кишварҳои Осиёи Марказӣ дар форуми мазкур коршиносони варзидаи соҳаҳои обу иқлим ва дигар соҳаҳои мухталиф барои ҳалли масъалаҳои мубрами ҳифзи пиряхҳо ва обу иқлим ҷамъ омадаанд ва бо ҳам ибрози андеша менамоянд ва мо тавонем нақши босазои худро дар самаранок истифода бурдани об, тозаву озода истифода бурдан ва ҳифзи пиряхҳо ва обу иқлими Тоҷикистон ва умуман ҷомеаи ҷаҳонӣ саҳми арзандаи хешро гузошта тавониста бошем. Чорабинӣ аз 2 ҷаласаи панелӣ иборат буда, дар он мавзӯъҳои нақши занон дар пешгирӣ ва мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, ташаббусҳои муваффақи занон дар ҳифзи пиряхҳо мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Стратегияи баланд бардоштани нақши зан дар ҷомеа ба мо имконият дод, ки имрӯз мо тавонистем дар ин форум занҳои тоҷикро муаррифӣ кунем ва он занҳое, ки дар муассисаи давлатии илмии Маркази омӯзиши пиряхҳо кору фаъолияти худро мебаранд ва корҳои экспедитсиониё, ки дар давоми 6 сол, ки маркази мо кору фаъолиятро мебарад, ин имкониятҳоро ба мо дод, ки имрӯз мо тавонистем Занҳои худро муаррифӣ кунем. Баъд аз ташаббусҳои эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли ҳифзи пиряхҳо, анҷумани занҳои пиряхшинос, ки дар муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳо кори фаъолияти худро пеш мебарад, баъд аз эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли ҳифзи пиряхҳо, мо тавонистем, ки ҳамин соҳаи пиряхшиносиро пеш барем. Форум барои табодули таҷриба, муколама ва муттаҳидсозии талошҳои занон дар ҳалли масъалаҳои мубрам вобаста ба тағйирёбии иқлим, обшавии босуръати пиряхҳо ва идоракунии устувори захираҳои об заминаи устувор мегузорад. Яъне ин чорабинӣ занонро барои баррасии нақши онҳо дар ҳалли мушкилоти асосии экологӣ ва иқлимӣ, аз ҷумла обшавии босуръати пиряхҳо ва тағйир додани захираҳои об ҷамъ овард. Албатта, занон низ ташаббусҳои пайвастаи Пешвои муаззами миллатро дастгирӣ мекунанд ва ҷонибдорӣ доранд, зеро ки рисолати пурмасъули занону модарон ин тарбияи фарзандони хубу инсондӯсту ватанпараст аст. Вақте ки мо, занону модарон, дар замири фарзандонамон ҳисси инсондӯстӣ, ҳисси ватанпарастиро ҷой мекунем, фарзандони мо на балки танҳо худашон ё миллати худашон, балки миллати сайёраро дӯст медоранд ва ғамхорӣ дар миллати сайёра низ саҳмгузор мебошанд. Аз ин хотир, вақте ки мо, занҳо, дар замири фарзандонамон ҳисси тозакорӣ ва ободкунӣ, ободсозии кишвари азизамонро ҷой мекунем, бо мо ташаббус мекунем, ки дар ҳифзи тоза нигоҳ доштани муҳити зист саҳмгузор бошем. Ва зеро ки агар мо муҳити зистро тоза нигоҳ дорем, аз партовҳое, ки аз маҳсулотҳои пластмассӣ ҳастанд, зарфҳои пластмассӣ ҳастанд, ашёҳои пластмассӣ ҳастанд, онҳоро ҳифз кунем, мо дар ҳифзи пиряхҳо саҳмгузор ҳастем. Форум ҳамчун платформаи ҳамкории занон оид ба обшавии пиряхҳо, ҳифзи муҳити зист ва рушди устувор барои табодули дониш, таҳкими шарикӣ ва таҳияи муштараки роҳҳои ҳалли масъаларо оғоз намуда, шабакаи занони фаъолро, ки дар идоракунии об, ташаббусҳои вобаста ба иқлим ва устувории муҳити зист фаъоланд, дастгирӣ ва густариш хоҳад дод. Дар сатҳи маҳал, рушди деҳот ва агар нигоҳ кунем, агар асосии истифодабарандагони захираҳои обӣ, тағйирёбии иқлим ин занони деҳа мебошад. Истифодаи тарзи дурусти замин, тарзи дурусти об, тарзи дурусти кишоварзӣ бисёр ҳам саҳми муҳим мебозад. Инчунин дар ин форум бисёр ҳам муҳим ҳаст, ки занони мо, намояндагони мақомотҳо, ташкилотҳо, мутахассисҳо, коршиносони соҳаи ҳам маҳаллӣ, ҳам байналмилалӣ бо ҳам ҷамъ омадаанд, ки дар натиҷаи баргузории ин форум як нақшаю чорабинии муҳимеро барои рушди занон дар ин самт баррасӣ намоянд. Гуфта шуд, ки ҳудуди 60% захираҳои оби Осиёи Марказӣ аз қаламрави Тоҷикистон сарчашма мегирад. Дар шароити гармшавии глобалӣ маҳз занон дар ҳифзи муҳити зист ва рушди устувор нақши муҳим доранд. Натиҷаҳои интизории форум, ташаббуси таъсиси платформа барои ҳамкории занон дар соҳаи ҳифзи муҳити зист ва рушди устувор, дастгирии шабакаи занони роҳбар, ки дар ташаббусҳои иқлим ва об фаъолона иштирок меварзанд, ва муаррифии лоиҳаҳои муваффақ, масъалаҳои илмие, ки аз ҷониби занон амалӣ мешаванд, дар бар гирифт. Дилшод Ҳакимзода, Мақсади мақсад, Ахбор. Нимаи дуюми имрӯз дар доираи баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе форуми муколамаи сатҳи вазирон оид ба устувории иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва ҳамкории обӣ баргузор гардид. Гузориши Бобокалон Аминзода. Дар доираи баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо бо иштироки намояндагон ва коршиносони созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ форуми муколамаи сатҳи вазирон оид ба устувории иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва ҳамкории обӣ баргузор гардид. Иштирокчиён таъкид доштанд, ки давоми солҳои охир тағйирёбии иқлим ба яке аз масъалаҳои глобалии замони муосир табдил ёфта, он савии дар тамоми гӯшаю канори ҷаҳон ба амал омадани офатҳои табиӣ аз қабили босуръат обшавии пиряхҳо, обхезии бесобиқа, бо фаромадани селу ярж, хушксолӣ, бинобар боришоти кам ва дигар зуҳуроти фалокатбор гардида, ба захираҳои обию гидроэнергетикӣ, солимии ҷомеа ва амнияти озуқвории давлатҳо таъсири манфӣ мерасонад. Ну, во-первых, хотел бы поблагодарить правительство Таджикистана за организацию, за прекрасную организацию данного мероприятия. И мы все понимаем, что Те вызовы, которые, экологические вызовы, которые стоят перед всеми странами Центральной Азии, они невозможно их решить без того, чтобы мы объединились. И тема сохранения ледников – это, можно сказать, одна из критических тем для сохранения экологии этого обширного региона. Без ледников, конечно же, не будет воды и в странах низовья. Это означает, и вообще ледники выполняют роль некого такого терморегулятора, который обеспечивает сохранение стабильной температуры и водного режима. Таджикское правительство, как мы знаем, уже много лет занимается этой проблемой, накопило огромный опыт в этой сфере. И я думаю, это не только площадка для обсуждения, но также и нахождение решений, практических, конкретных решений, связанных с сохранением ледников. Бояд гуфт, ки тағйирёбии иқлим боиси обшавии бо суръати пиряхҳо ва коҳиши ҳаҷми оби дарёҳо дар манотиқи гуногуни ҷаҳон, аз ҷумла дар Осиёи Марказӣ мегардад. Ба андешаи иштирокчиён, конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, ки бо иқдоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод шуда, аз ҷониби зиёда аз 150 кишвари аъзои Созмони Милали Муттаҳид дар иҷлосияи 77-уми Маҷмаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид моҳи декабри соли 2022 дастгирӣ ёфт ва бо қатъномаи Маҷмаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид қабул гардид, гузаронида мешавад. Барои рушди ҳамкории тарафҳои дар самти ҳифзи пиряхҳо замини муносиб фароҳам меорад. Боиси хушнудиест, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба кори худ шурӯъ намуд. Форуми вазирони муҳити зист оид ба ҳифзи пиряхҳо ва ҳамчунин ҳамкорӣ дар соҳаи иқлим, вазирони муҳити зист дар бораи он мушкилоте, ки дар раванди тағйирёбии иқлим ба вуҷуд омадааст, бахусус таъсири тағйирёбии иқлим ё гармшавии иқлим ба захираҳои обӣ, бахусус ба пиряхҳо, табодули афкор карда истоданд. Ва албатта ногуфта намонад, ки ҳамаи ин баргузории чунин чорабиниҳои сатҳи баланд сарчашма мегирад аз ташаббусҳои обии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Форум аз ду ҷаласа иборат буда, дар ҷаласаи аввал сиёсатмадорони сатҳи баланд, аз ҷумла вазирони муҳити зист, стратегияҳо ва сиёсатҳои миллӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо, мутобиқсозии иқлим ва ҳамкории обро баррасӣ намуданд. Ҷаласаи дуюм ба бунёди шабакаҳо ва шарикӣ барои муттаҳид кардани кӯшишҳои ҳифзи табиат тавассути ҷалби ҷомеаҳо, бахусус ҷавонон, занон, академияҳо ва бахши хусусӣ равона гардид. В международных площадках это инициатива Таджикистана. Мы должны и уважаем эту инициативу и всегда присоединяемся. Таяние ледников все знаем, они тают, они сокращаются. Это такие водонапорные башни, они снабжают водой более трети населения, около половины населения, понимаете? Это часть горной экосистемы, это последствия глобального потепления, понимаете? Это не действие какого-нибудь регионального или национального каких-то вот антропогенных действий. Поэтому мы должны объединить все усилия. Дар байни муаммои экологии замони муосир масъалаи обшавии пиряхҳо, ки ҳамчун захираи бунёди обии тозаи ошомиданӣ дониста мешавад, ба мушкилоти муҳими ҷомеаи башарӣ табдил ёфтааст. Аз ин рӯ ин ва дигар масъалаҳои хоса, зуҳуроти тағйирёбии иқлим, норасоии оби нӯшокӣ, обшавии пиряхҳо ва таъмини амнияти экологии инсоният дар меҳвари ташаббусҳои сатҳи ҷаҳонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор гирифтааст. Баргузор кардани ин конфронсро Тоҷикистон пеш мебарад ва ин хеле муҳим аст. Мо аз роҳбари давлати Тоҷикистон барои чунин шароитҳои барои мо фароҳам оварда миннатдорем, зеро мо дар бораи таъсири музокирот, аз ҷумла тағйирёбии иқлим, обшавии пиряхҳо ва тамоюлҳои демографӣ, таъсире ки онҳо ба одамон доранд, хусусан дар шаҳрҳо, баҳс мекунем. Форум барои табодули таҷриба, муколама ва муттаҳидсозии талошҳои ҷомеа дар ҳалли масоили мубрам вобаста ба тағйирёбии иқлим, обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва идоракунии устувори захираҳои об заминаи устувор мегузорад. Ҳамкории мутақобили давлатҳо, вазирон, созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ва кулли ҷомеаи ҷаҳонӣ дар корҳои ташкилӣ, молиявию сармоягузорӣ, технологию мушоҳидавӣ, илмӣ ва пешгирию бартарафсозӣ бояд қатъиян амалӣ гардонида шавад. Мубокал Намизода, Рустами Карим, Ахбор. Имрӯз дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалӣ оид ба омӯзиши пиряхҳо ва захираҳои об баргузор гардид, ки дар кори он олимон, коршиносон ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ иштирок намуда, вазъи кунунӣ ва дурнамои гидрология ва идоракунии захираҳои обро баррасӣ намуданд. Гузориши Қамариддин Бердиев. Имрӯз дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалӣ оид ба омӯзиши усулҳои изотопии пиряхҳо ва захираҳои об баргузор гардид. Дар кори он олимон, коршиносон ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ иштирок намуда, вазъи кунунӣ ва дурнамои гидрология ва идоракунии захираҳои обро баррасӣ намуданд. Меня зовут Мария Шагиданова, я профессор климатологии в университете Рейдинг, это Великобритания, и также я являюсь научным экспертом в МАГАТЭ. Моя цель приезда в Таджикистан двоякая. Во-первых, я принимаю участие в конференции по ледникам, а во-вторых, и в общем-то в главных, мы проводим совместную работу с Академией наук по изотопной гидрологии. И замечательная новая лаборатория, которая открылась в Академии наук по изотопной гидрологии. И эта лаборатория была открыта в рамках сотрудничества с МАГАТЭ и сертифицирована МАГАТЭ. И вот мы приурочили эту нашу встречу и к конференции, и к открытию лаборатории. Таджикистан нас очень тепло принял, и мы очень хорошо и продуктивно провели несколько дней, обсуждая фундаментальные вопросы изотопной гидрологии, применение изотопной гидрологии и также практическую работу с новой приборной базой. И на сегодняшний день в Таджикистане существует прекрасная приборная база, позволяющая проводить различные эксперименты и анализ образцов. И это очень большой прогресс. Дар пасманзараи тағйирёбии назарраси иқлим дар Осиёи Марказӣ аҳамияти омӯзиши ҳолати пиряхҳо меафзояд. Ин усулҳо барои арзёбии ҳаракати пиряхҳо, гардиши об ва идоракунии захираҳои об аҳамияти ҳалкунанда доранд. Меня зовут Владислав Волко, работаю в Институте гидрологии Словацкой академии наук. Мы занимаемся изучением гидрологических процессов и водного баланса в горах, горных бассейнах. И в Таджикистан я приезжаю помогать с изотопными методами. Ну вот для Таджикистана очень важны ледники. И с помощью анализа кислорода и водорода в воде можно получить информацию про ледники, источники воды, откуда они, как долго они в водосборе находятся. Таъкид шуд, ки ҳадафи конфронс таҳияи натиҷаҳои илмӣ ва амалӣ барои таъмини истифодаи самараноки захираҳои об дар минтақа мебошад. Дар конфронс иштироккунандагон ба ҳифзи мероси беназири фарҳангӣ ва табиӣ ва мусоидат ба рушди устувор нигаронда шуданд, лоиҳаҳои худро муаррифӣ намуданд. Лоиҳаҳои онҳо ба ҳифзи муҳити зист, бахусус дар заминаи тағйирёбии иқлим дар Осиёи Марказӣ нигаронда шуда, ба ҳифзи захираҳои об тавассути истифодаи густурдаи унсурҳои изотопӣ нигаронда шудаанд. Татбиқи лоиҳаи мазкур барои таҳкими донишҳои илмӣ ва амалӣ дар ин самт, тавсияи ҳамкориҳои байналмилалӣ ва рушди навовариҳои илмӣ дар пиряхшиносӣ ва гидрология имконият фароҳам меоварад. Дар рафти кори конфронс ташаббуси таъсиси озмоишгоҳҳои минтақавии омӯзиши татбиқи пиряхҳо ва об дар Осиёи Марказӣ ба миён гузошта шуд. Ин лаборатория ҳамчун платформаи ҳамкориҳои минтақавӣ, маркази омодасозии мутахассисон ва пойгоҳ барои гузарондани тадқиқот ва таҳияи унсурҳои нав дар пиряхшиносӣ, гидрология ва стратегияҳои об хизмат мекунад. Дар доираи нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми кишоварзӣ дар замони обшавии пиряхҳо баргузор гардид. Форуми мазкур баррасии масъалаҳои мубориза бо хушксолӣ, обхезӣ тавассути истихроҷи карбон ва устуворӣ дар минтақаҳои вобаста ба пиряхҳоро дар бар гирифт. Ҳамкорони мо аз кори ин форум гузориш медиҳанд. Кори форуми кишоварзӣ дар замони талафот ва ё обшавии пиряхҳо дар ду панел: панели сатҳи баланд дар мавзӯи таҳкими устувории экосистемаҳои кӯҳӣ ва пиряхҳо, панели техникӣ дар мавзӯи муносибат ба кӯҳҳо ва пиряхҳо бо дар назардошти захираҳои об, бехатарии озуқаворӣ ва васоити таъмини зиндагӣ ҷараён гирифт. Форум дар доираи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо доир шуда, масъалаҳо оид ба стратегияҳои асосии мутобиқшавӣ ба захираҳои об ва иқлим дар соҳаи кишоварзӣ ва системаҳои озуқаворӣ, таҷрибаҳои пешқадам ва навовариҳо дар Осиёи Марказӣ, захираҳои об, замин ва иқлим дар тағйир додани системаҳои озуқавории кишоварзӣ, мубориза бо хушксолӣ, обхезӣ тавассути истихроҷи карбон ва устуворӣ дар минтақаҳои вобаста ба пиряхҳо мавриди муҳокима қарор гирифтанд. Изҳор карда шуд, ки об аз чор яке аз унсури ҳаётӣ буда, бо нерӯи қудратманди худ сарчашмаи асосии ҳаёт дар рӯи замин аст. Тағйирёбии иқлим, ки дар ибтидои асри 21 баръало мушоҳида карда шуд, мушкилӣ ва проблемаҳои зиёд ба монанди обшавии пиряхҳо, обхезӣ, норасоии оби нӯшокӣ, танқисӣ кашидан аз озуқаворӣ, рушд накардани соҳаи кишоварзӣ ва таъмини озуқа дар баъзе кишварҳоро ба миён овард. Мувофиқи маълумоти барномаи муҳити зисти Созмони Милали Муттаҳид, то соли 2050 зиёда аз 50% пиряхҳо дар Осиёи Марказӣ аз байн рафта, ин омил ба амнияти об ва озуқавории зиёда аз 64 миллион нафар дар минтақа таҳдид менамояд. Бо ақибнишинии пиряхҳо ва коҳиши қабати барф интизор меравад, ки дастрасии об боз ҳам мушкилтар гардад ва рақобат барои захираҳои об афзоиш ёбанд. Ин ба ҷомеаҳое, ки ба оби пиряхҳо вобастагӣ доранд, таъсир мерасонад. Бо дар назардошти ин проблемаҳои мавҷуда дар сатҳи ҷаҳон, Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари пешоҳанг ва ташаббускор дар масъалаҳои обу экология дониста шудааст. Дар пешбурди чунин ташаббусҳо нақш ва саҳми Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон басо бузург мебошад. Ман хеле хурсандам, ки дар ин конфронси сатҳи баланд иштирок мекунам. Имрӯз дар форум дар мавзӯи робитаи об бо замин маъруза доштам. Воқеан, нақши пиряхҳо ва дигар захираҳои об барои соҳаи кишоварзӣ калидӣ аст, зеро хушксолӣ ва биёбоншавии заминҳо аз беобӣ аст. Ман фикр мекунам, ки форуми кишоварзӣ дар доираи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо саривақтӣ ва муҳим мебошад, зеро бе рушди соҳаи кишоварзӣ аҳли башар наметавонад бо озуқа таъмин бошад. Мо доимо ҷонибдори ташаббусҳои Президенти ҷумҳурии шумо ҳастем, зеро иқдомҳои он кас ояндабинона ва башардӯстонаанд. Зимни суханрониҳо коршиносони созмонҳои бонуфузи ҷаҳонӣ таъкид намуданд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста бо пешбарии ин масъалаи мубрам дар рӯзномаи ҷаҳонӣ на танҳо имрӯз, балки ояндаи башариятро дурандешона фикр карда, ташаббусҳои некбинона ва инсондӯстонаеро пешниҳод менамояд, ки дар амал татбиқ намудани он ба ҳаёти миллионҳо сокинони сайёра беҳбудӣ бахшида, бақои ҳаётро заминагузор аст. Солҳои охир баландшавии сатҳи дарёҳо ба чашм мерасад. Мо аз ин хурсанд мешавем, лекин ин омил муваққатист ва оқибатҳои хуб низ надорад, чунки баландшавии дарёҳо аз обшавии пиряхҳо дарак медиҳад. Амнияти об ва дастрасӣ доштан ба озуқаворӣ бо ҳам алоқаманд аст. Аз ин рӯ, ҳифз намудани пиряхҳо, ки сарчашмаи асосии оби тоза аст, аз масъалаҳои муҳим дар ҷаҳон мебошад. Форуми имрӯза ин ҳамоиши бузургест, ки барои табодули таҷриба, пешниҳодҳои илмӣ ва тақвияти ҳамкориҳои минтақавию байналмилалӣ замина мегузорад. Дар кори форум ҳамчунин мизи мудаввар дар мавзӯи шарикӣ барои кӯҳҳои солим, сафарбар кардани ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозӣ барои муқовимат ба иқлим дар экосистемаҳои кӯҳӣ ва пиряхҳо сурат гирифт, ки дар он таъсири манфии обшавии пиряхҳо ба амнияти озуқаворӣ, тақвияти ҳамкориҳои минтақавӣ оид ба тағйирёбии иқлим ва амният дар минтақаҳои баландкӯҳи Осиёи Марказӣ, рушди восита ва маълумотҳо барои ҳифзи пиряхҳо мавриди баррасӣ ва муҳокима қарор гирифтанд. Дар заминаи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо имрӯз дар Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ назариявӣ баргузор шуд. Дар ҳамоиш коршиносон доир ба масоили обу иқлим ва таназзулёбии пиряхҳо ибрози андеша намуданд. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. Ҳаракати аҳолӣ ва тағйирёбии иқлим дар минтақаҳои кӯҳӣ, афзалиятҳои амал. Бо ҳамин унвон чорабинии канорӣ дар доираи баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо бо ташаббуси Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Созмони байналмилалии муҳоҷират баргузор гардид. Дар кори ҳамоиши баландсатҳ масъулини ин ниҳод, роҳбарияти намояндагии Созмони байналмилалии муҳоҷират дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ дар мисоли коршиносони масоили обу иқлим ва пиряхшиносон иштирок ва суханронӣ намуданд. Таъкид гардид, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон бо инобати баландшавии ҳарорати ҳаво ва таназзулёбии пиряхҳо ҳамчун захираи бои оби тоза иқдоми заруриеро рӯи даст гирифт, ки воқеан ба манфиати тамоми мардуми сайёра дониста мешавад. Имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии сарвари давлат, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи ҷаҳон ҳамчун кишвари пешоҳангу ташаббускор шинохта шудаву эътироф гардидааст. Виктор Лутенко, роҳбари намояндагии Созмони байналмилалии муҳоҷират дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо овардани иқтибосҳо аз пешниҳодҳои роҳбари давлати тоҷикон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ибрози сухан карда, таъкид намуд, ки иштироки беш аз 2500 нафар намояндагони воломақоми созмонҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ ва коршиносон доир ба масъалаҳои обу иқлим дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо, ки Душанбе мизбонии онро бар зимма дорад, худ шаҳодати ҳамраии ҷомеаи ҷаҳонӣ доир ба пешниҳодоти Тоҷикистон аст, ки воқеан боиси дастгирӣ ва қаноатмандӣ хоҳад буд. Мубодилаи афкор ба кори чорабинии канории ин тадбири сатҳи баланд анҷом бахшид. Такмили ҳамкориҳои фаромарзӣ барои устувории об ва муқовимат ба иқлим таҳти чунин унвон имрӯз дар шаҳри Душанбе бо иштироки коршиносони дохилию хориҷӣ ҳамоиш доир шуд. Гузориши Шаҳзоди Идибек. Дар доираи баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо, ки шаҳри Душанбе мизбони он мебошад, форуми ҳамоишҳои гуногун доир гардид. Такмили ҳамкориҳои фаромарзӣ барои устувории об ва муқовимат ба иқлим яке аз чорабиниҳои канорие буд, ки дар Душанбе баргузор гардид. Дар кори ҳамоиш олимону донишмандон, намояндагони расмии вазорату идораҳои марбута аз кишварҳои минтақа ва ҳамзамон шарикони рушд иштирок намуданд. Ҳадафи чорабинии мазкур замина гузоштан ба муколамаҳои сатҳи баланд оид ба масъалаҳои об, озуқаворӣ, энергетикӣ ва амнияти экологӣ дар Осиёи Марказӣ дар баробари таъсироти тағйирёбии иқлим арзёбӣ гардид. Баррасии имкониятҳои сармоягузорӣ барои механизмҳои инноватсионӣ, инфрасохторӣ ба табиат нигаронида шуда низ яке аз масоили асосие буд, ки мавриди табодули афкор ва андешаи коршиносон қарор гирифт. Дар форум инчунин намояндагони сохторҳои ҳукуматӣ, ҷомеаи илмӣ, ташкилоти байналмилалӣ ва институтҳои рушди устувор масъалаҳои мубрами марбут ба такмили ҳамкориҳои фаромарзӣ барои устувории об ва муқовимат ба иқлим, таҳкими ҳамкории мутақобили судмандро дар ин самт мавриди баррасӣ ва омӯзиши ҳамаҷониба қарор доданд. Шоми имрӯз дар доираи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар майдони Шаршараи назди Наврӯзгоҳи пойтахт таҳти унвони Нидои Лозур барномаи мукаммали фарҳангӣ баргузор гардид. Дар ин чорабинӣ ҳамчунин ҷиҳати муаррифии имконоти сайёҳии кишвар ва ҳунару фарҳанги халқи тоҷик гӯшаи намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардид. Шарҳи бештар дар гузориши Наврӯз Сафаров. Баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо собитгари он аст, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар ҷаҳон мавқеи устувор дорад. Доир гардидани ин конфронси сатҳи баланд дар мамлакат барои муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ, таъриху фарҳанг ва маданияти волои мардуми тоҷик замина фароҳам овард. Дар доираи ин иқдом роҳандозӣ кардани барномаи мукаммали фарҳангӣ таҳти унвони Нидои Лозур миллати соҳибфарҳангу мутамаддин будани тоҷикро бозгӯ менамояд. Нидои Лозур иштирокдорони конфронси мазкурро дар фазои фарҳангӣ ба ҳам овард. Дар ин ҷо имкониятҳои бои табиию экологӣ, обҳои шифобахшу мусаффо, кӯлу чашмаҳои нодири ватан, захираҳои арзишманди оби тоза аз ҳисоби пиряхҳои Тоҷикистон муаррифӣ карда шуд. Макони баргузории шоми фарҳангии Нидои Лозур майдони Шаршараи назди Наврӯзгоҳи пойтахт интихоб гардида, ба конфронси ҷаҳонии сатҳи баланд доир ба ҳифзи пиряхҳо шукӯҳи дигар бахшид. Зеро дар ин ҷо табиати нотакрору беназири мамлакат муаррифӣ гардида, имкониятҳои сайёҳӣ низ дар шакли видеороликҳо пешкаши иштирокчиён гардонида шуд. Агар қисмати алоҳидаи базмгоҳро намоиши табиату дигар мавҷудоти олами наботот ташкил мекард, гӯшаи дигари онро намоиши ҳунарҳои мардумии чирадастони моҳири кишвар зеб медод. Дар ин ҷо намунаи ҳунарҳои волои миллати тоҷик ба мисли гулдӯзӣ, бофандагӣ, заргарӣ, кулолгарӣ, маҳсулоти нонӣ ва таомҳои миллӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. Меҳмонону иштирокчиёни конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо аз растаи намоишгоҳи ҳунармандони тоҷик дидан карда, ба маҳорати кадбонувон ва чирадастии онҳо баҳои баланд доданд. Барои мо бисёр боиси хушҳолӣ аст, ки ҷиҳати иштирок дар нахустин конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. Ин лаҳзаҳо мо аз таъриху фарҳанг ва расму оинҳои тоҷикӣ аз наздик ошноӣ пайдо кардем, ки сарчашмаи ин ҳама рӯйдодҳо маҳз ҳамин ташаббуси сатҳи ҷаҳонӣ аст. Яъне Ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии сарвари хирадманди давлаташ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон воқеан кишвари сулҳҷӯю таърихофар аст. Бешак, он пешниҳоде, ки роҳбари давлати тоҷикон дар арсаи ҷаҳонӣ вобаста ба тағйирёбии обу иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва роҳҳои пешгирии таназзулёбии он кардан қобили қабул ва дастгирӣ мебошад. Иттилоъ дода шуд, ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати соҳибкасбу соҳибҳунар гардидани насли ҷавон даҳҳо марказҳои омӯзишиву касбӣ фаъолият дошта, барои соҳибҳунар гардидани ин табақа барномаву стратегияҳои давлативу миллӣ низ амалӣ мегарданд, ки дар ин замина натиҷаҳо самароваранд. Қисмати дуюми шоми Нидои Лозурро барномаи фарҳангӣ фароғатӣ бо иштироки ҳунармандони саршиноси кишвар ташкил медод, ки иҷрочиён бо пешниҳоди оҳангу таронаҳои тозаэҷод ва баландмазмун табъи ҳозиринро болида гардониданд. Ҳайати меҳмонону сокинони пойтахт ба шукӯҳи базми имрӯза баҳои баланд дода, ҳар як намоиши онро бо кафкӯбиҳои бардавом истиқбол намуданд. Қобил ва ёдовар аст, ки барои иштирок дар конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо тақрибан 2500 нафар аз беш аз 80 давлати дунё ба қайд гирифта шудааст. Нақши муҳими пиряхҳо дар нигоҳдории мувозинати экологӣ, зарурати иқдоми фаврии ҷаҳонӣ доир ба боздошти обшавии пиряхҳо, баррасии ин ва дигар масъалаҳо асоси баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дониста мешавад, ки дар Душанбе намояндагони созмонҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ, коршиносони масоили обу иқлим ва пиряхро сари як мизи музокирот ба ҳам овард. Имрӯз кишвари ташаббускор Ҷумҳурии Тоҷикистон мизбони нахустин конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо аст ва дар робита бар ин баргузории якчанд мулоқоту гуфтушунидҳо дар ҷаласаҳои канорӣ вобаста ба ҳифзи пиряхҳо ва пешгирии таназзулёбии он дар назар аст. Бинандаҳои азиз, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми нашри муфассали барномаи иттилоотии Ахбор. Саломату хонаобод бимонед.